салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Кормонем 12 дарвоза 6 сектор ҳамичида апашка дорем. Даётон дошта бошед, шанелоро доштан, на шанело будан ком, шанело. Ай шанело тамом шидан бо ба қарибӣ мешава. Ҳамичида бурои навинкаш омадаге, ина марҳамат ё материалшон ҳарир. Тинкак барои тобистон, ҳам баҳор, ҳам тобистон пӯшида метонем. Ай размери чанд то чанд дорӣ напа? Ай 42 то 48 тай барои духтараков будааст, барои фақат духтараков молодёжни. Марҳамат, ина бибинем. Ҳозир пака чанд расветкаш дорем? 6 расветка дошта будаастанд духтаракови чи. Нархшои дона 200 сомон будааст. Марҳамат, ина бинем. Пушчон ягон чи надорам. Фақат гӯстино дорам, қоидави. Метонем ки омада ҳамиҷа харидорӣ кунем. Касе ки омада наметона, баъд метона ки мода фармоиш кунем, мо шумо да доставка мекунем. Тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Не бологиёш чандиам дона. Марҳамат, ин дона 180. Не чанд намо дорем? 5 расветка дорад. 5 расветкаш будааст. То чандум размер ай? То чанд размер дорем? 48. Ия молодёжка ё. То 50 дора. Марҳамат, каси харидорӣ кам метона. Биаин ҳамҷода харидорӣ кунам. Ана бо ин чизи новинкае ки ҳозир омадаги анаён материали шолка ё. Шолк будааст. Шолки тинкаки баҳорӣ будааст. Ина марҳамат бибинем. Иҷада чанд расветкаш ай? 8 ранг доштай. Чи? 4 та размер. Ай чанд то чанд размерош? Ай 46 то 52. Пушора метонем ки занг занен, а пашкои бузбаланда набудааст. Имрӯз борои нав хай ба қариби апои бузбаланда мешава бор. Барои ҳамин шумо хафа нашин. Дар комментария нанависед ки чӣ ба борои мо нест, барое ки набуда апам хай ҳамин размерро имрӯз овардааст. биё нишон бутӣ. Ина бо дорад папилонои то размери 60. ина марҳамат шумо бубинед чӣ хел папилони фасони зуран. ин нархи дона чанд ай? 200 сомон. нархи дона марҳамат биен. харидорӣ ки касе омада наметона, марҳамат занг бизанам, мо тамоми шаҳрҳои Россия доставка кардатон метонем. айна боло да ҳастан бо ҳам 200 сомон. шанел сирхш мондай. тамом дайш тамом шидан бо ба қарибӣ мешава. касе ки дар канал обуна нест, обуна шава. касе ки обуна шидаги як та лайк мемона. шумо тамошо кунед. анаира ахирон шаб фаҳмем тамом. ин чанд сомаи? 150. боқи сарбаланд обод бошед. худоҳофиз. видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед.